дар шаҳри Левакан 32-юмин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил гардид. Дар ин чорабинӣ тантанавии роҳбарияти шаҳр, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, собиқадорони ҷангу меҳнат ва намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ иштирок намуданд. дар баромади худ роҳбарият аз дастгириҳои ҳамешагии давлату ҳукумат дар таҳкими иқтидори мудофиавии кишвар ва ташаккули артиши миллӣ ҳамчун як нерӯи пуриқтидори ҳифзи амнияти давлат ёдовар шуд. қайд кард ки таваҷҷӯҳи махсус ба пайвастшавии ҷавонони худогоҳу ватандӯст ба сафи қувваҳои мусаллаҳ равона гардида шароити хизмат дар қисмҳои низомӣ сол аз сол беҳтар мегардад. зикр гардид ки артиши миллии Тоҷикистон дар солҳои аввали истиқлолият дар шароити мушкил ташкил ёфта имрӯз ба як нерӯи қудратманд ва муҷаҳҳаз табдил ёфтааст. вазифаи асосии он таъмини амнияти миллӣ, ҳифзи марзҳо ва муқовимат бо ҳама гуна таҳдидҳои дохилӣ ва берунӣ мебошад. имрӯз ба муносибати рӯзи артиши миллӣ дар саросари кишвар чорабиниҳои гуногун аз ҷумла намоиши техникаи низомии мулоқот бо афсарону сарбозон ва маросими қадрдонӣ баргузор гардида истодааст. зимнан артиши миллии Тоҷикистон ҳамчун сипари боэътимоди давлат барои таъмини субот ва амнияти миллӣ нақши калидӣ мебозад. дар доираи ин чорабинӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Левакан ба як қатор роҳбарону кормандони фаъоли мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, собиқадорони ҷангу меҳнат, сипосдома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо барномаи консертии идона, ки бо иштироки ҳунармандон ва аҳли фарҳанги шаҳр омода гардида буд, идома ёфт. барномаи фарҳангӣ барои ҳама меҳмонон ва иштирокчиёни чорабинӣ рӯҳбаландкунанда ва хотирмон гардид. Авҷи аду барҳам занем, баъди дифои ин ватан.